ассалому алайкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайри шодӣ бошад. Дар ҷачи хеле ки мебинен борои май Турсия омад. И дафъа камтар детски заказ кардам. Ҳозир якта ба якта нишонтон метавонам нархи навош кати гап мезанам. Детски манекен надорам ки пушонда нишонтон тиям. И Абдуллоҷон ку як бор пушондам ша ва кадал сураташа мемонам. Мазаш нашта гирип шта беҳад нозук шта кӯдак инҷиқ шида хаб намекуна ҳамхел. Ози якм инами тройкаи нишонтон тиям кушодагиай. Нахел тройка заказ кардам. И амин тирамоҳина баҳоринай барои амин духтарако чи хел хушрӯ. Рангаш ҳамхел розовиай. Тройка футболка чадора инам хел. Бруки инам хел. Вай дора по цвети худаш. Ина ҳамаш ай Турсия омадагиян духтаро. Размеро 2 солада ҳастай, баъд 3 солада ҳастаю, 5 солада ҳастай духтаро. Чандта шинос гирифтан. Ҳозир чизеш ки ҳастай наличи навор кардаш мода нишон метиям. Нархи 1800 рублай духтаро. Якта курткаи амин асени гирифтам нозиядама амин магазинои Россия. Нархиш 3200 буд. Асени гирифтам. Инҷа да сета гӯем ҳам брукчашай. Ина бинем брукш хел хушрӯ. Духташам хел хушрӯ. Инҷаш камтар хел резин дора. Брукча бо футболка. Футболкаш остин дарози хел ҳосаки хушрӯ. Кама как начос дора. 1800 рубл духтаро нархаш. Баъд инҷа да бо бисёр барои духтарако гуфтан чи ба фақат барои бачаҳо меёрем, барои духтарако намебиёрем. Инҷа да ина барои духтарако комбинзон, беҳад комбинзонои хушрӯ дора. Турсия ҳавас карда заказ кардам. Ман ку духтарчаи майда надорам ба хотири шумо ки бисёр пурсиден чизи кӯдакӣ духтарона имина. Фақат ман барои бачаҷон ма ки мегирифтам. И дафъа инам хеле духтарона заказ кардам. Розовинка бинед чи хел базибай. Размерош оз мегумтона. Ай хе гардонамша ин қафоша ин хе капюшонча дора. Упаковкашта 4 дона ҳай. Ин хе пеш замокча дора. Нархи 700 рублай духтаро. Ина 3 моҳада, 6 моҳада ҳастай, баъд 9 моҳада ва 12 моҳада, 1 солада гӯем. Инам хел беҳад аҷоибот качестваш нағзай. Самое главное удобнее. Ам хел якта замокча дора да пешиш. Ой саломат бош бачам. Хел замокча дора да пешиш. Мекушои ва мепӯшони кӯдака. Духтошам хел ҳамаш хушрӯ ровна. Замокшам осона кайнам хел. Ина ҳама майдаш 3 моҳадай. Комбинзон. Комбинзони бачагӣ овардам, рости гап сраза гирифтан. Дига намонд. Духтарона. Ми чандта дугонаам ваём ҳастай, ҳамашон бача доран ранги худам. Хай духтардоро ина марҳамат. Барои шуморам заказ кардам, хафа нашавен. 3 моҳа, 6 моҳа, 9 моҳа, 1 сола ҳастай ина. Наличи нарх 700 рублай турецкия. Баъд не хеле ҳастай бо ям хеле двойка духтаро. Ин материали инаш беҳад аҷоиботай. Бинед? Ам хел кофташай. Футболка, типа футболка. Кофта як ина хеле парпарак дора китифошта. Ирам ҳами хеле размерош ай 3 моҳа то 1 сола рай духтаро. Нархи 850 рублай. Аҷоибот базибакай бинед? Бо такрор мекунам ҳамаш моли Турсия. Ҳамаш моли Турсия инам хел. Марҳамат духтардорако заказ кунен. Барои шумо заказ кардам ки хафа нашавен. Ҳар дафъа мегуфтен ки барои духтарако чи ба заказ намекунен. Бай най хеле барои Абдуллоҷона заказ кардам. Уже ам 1 донаш мондагиай. Упаковкашта 4 дона буд. Тройка ҳай. Нархи 1350 рублай. Ам хел футболкача дора. 4 даже шапка дора.
футболкаи остин дароз дора, ина курточкаи, ина жилеткаи болош ва бурукуш. Инам хел бурукуш кушодаки хушруай, барои кӯдакои майда памперс мепӯшанд чӣ хелай? Хел кушодаки хушруай бурукуш. Шапкаш нем хел вай дора, ранги капюшонаш нем хел аҷоибак хушруакай. Якта мондагиай, ҳозир мегум 3 моҳа 6 моҳада ҳастай. Баъд инҷада хел пописи чаҳако заказ кардам, уже чӣ хеле ки мебинед қашак фурӯхтум. Инам хел размери 19-ай. Рақами гӯем размераш 19-ай. То 19 ай 17 то 19 мешава. Аймин наврождёни то 19 мешава. Инам хел ҳамир қарасветковош мондаги нархи ё 500 рублан духтаро. Хадр ношон пашмаки вай доран. Гарма какан. Ба инҷа начосдор двойка ҳай духтаро. Двойка начосдора, нархш 1000 рублай. Моли Турция ҳамаш. 3 моҳа, 6 моҳа, 9 моҳа ва фикрам 12 моҳа айран. Так. 9 моҳа дистам. 12 18. Баъд 18 24. 4 дона дора. Якта майда кишама бачаҷонумда гирифтам. Инаи 9 моҳа 12 моҳа, баъд 12 моҳа 18 моҳа, 18 моҳа 24 моҳа. То 2 сола хулосаи гап, то 1 ним сола 2 солара ҳастай в наличи. Нархш 1000 рублай духтаро начоскатияи. Баъд наи хелиё ҳастай. Двухниткаи беначосан ё ай 3 сола то 6 сола ай духтаро 4 дона дора. Упаковкашда 4 дона ҳай. Инамҷа размерош инҷа наистеги ба фикрам. Инаҳа 4 сола 5 сола 3 сола 4 сола 5 сола 6 сола 4 дона дора. Инам хел нархи ёрам 1000 рублай. Буркакошон ам хел свободнааки хушруан. Ҳамаш моли Турция духтаро. Марҳамат. Кадоми хоҳишманд боша, заказ кунед. Моли Турцияш хеле ки медонед, мо доставка платит мекунем, ҳаққи кори одаме ки мерава мехара, ҳаққи кориша метиҳем. Ҳамаи ин пул места, ҳамаша плюс мекунем. Баъд камакакша дар балош ҳаққи кори худмона мемонем, ки мо меҳнат мекунем, пул вложит мекунем. Қади ҳар як клиент вақтмона гӯем вай мекунем, сарф мекунем. Баъд пошта мерем, мебиёем ки ваям бензин пули мерава, вақт мерава. Самое главное ки ай кор мемонанд шавҳарам. Инам хел духтаро. Баъд инҷада наскичаҳо ҳастай 50 рубли турецкиян ёрам. ай 0 то 3 ай. Ай 0 то 3 мешава то 3 солара. Я упаковкаша ман Абдуллоҷонда гирифтам. Инам хел хушруакай. Ғавсакаки хушруан. Ай 0 то 3 нархушон 50 рублан. Нархи донаш. Баъд инҷада инам хел ласинои хел ғавсакаки хушруан. Ино ай 8 сола то 8 сола 9 сола 10 сола 11 сола то 11 сола ҳай. Бинед. Инам хел нархои ласино 400 рублай духтаро. Ҳамаш моли Турция. Ай 8 сола то 11 солара ҳастай. Хел хушруакан. Жемприяи материалаш ғавсакакай. Ҳамин буд борои заказ кардаги мо духтаро. Хай кадомеша ки фурӯхтум ваеша ба навор намегирам, барое ки имрӯз уже отправка дорем. Чанд упаковкаш уже тамом шид. Марҳамат, кадоми хоҳишманд боша, заказ кунед, равон мекунем ба ҳама шаҳрҳои Россия. Доставкаи мо 350 рубл. Зависит ай количествои бори шумо мекунадем. Борчанд хай бисёртар шава, бо
вазвинтар мешавад. Беҳа чизакҳои хушрӯ дора духтарона. Ҳамхи вазибакан ишаишта хушрӯ, ишаишта хушрӯ бинин охи. Ина. Дар инҷо видеои имрӯзаро ба анҷом мерасонам. Хайр дӯстони азиз, то видеои оянда худо ёру мададгори ҳар яки мо ва шумо бошад.